Хоб, салому алейкум, бачаҳо. Табиат технология ҳамчунин бо шумо ҳастем. Дар инҷа мо чӣ кор карданем? Як эълони кӯтоҳакак монданем, ки дар ин эълонмон мо вохӯрии барномасозои ҷавонро дар пеш мегирем. Акун номаш ҷамъомади барномасозони ҷавон гуфтанӣ маъноеро надорад, ки аку барномасозои пиронсоле, ки мо дорем, наметавонад иштирок кунад. Ҳатман иштирок кардан метавонад. Мо просто ки дар Тоҷикистон ҳамин чизҳои нав ҳастанд, нав ба пеш ҳаракат кардастанд, барои ҳамин нома мондагием. Хоб, давомаш медиҳем. Шахсони хоҳишманд метавонанд ҳамчун тамошобин иштирок намоянд ва пешкаши барномаи худа ба мо пешкаш кунанд, ки дар барнома мо ҷош мекунем. Ӯ метавонад баромад кунад дар соҳаҳои барномасозӣ, дизайнерӣ, сайтсозӣ. Мутаассифона, дигар намуде, ки чиҳо ҳастанд, оша мо қабул намекунем. Фақат ҳамин барномасозӣ, барномаҳои компютерӣ ба монанди плеер, браузеру, хулоси гап, ба ин барномаи компютерӣ, ҳатто агар бозӣ ҳам боша, мо қабулш мекунем. Иам ба барномасозӣ дохил мешавад. Хоб, ман ака Фотошоп, мотошоп ё шуморо хуш намешавад. Дизайнерӣ гуфта бо ҳамонро нафаҳмем. Дизайнерӣ мо соҳаи CSS дар назар дорем. Хоб, сайтсозӣ хай ҳамада маълумай. Рафтем. Сархати хабаромон, ки чӣ хел баромад пешкаш шуда мешавад. Шиносоӣ бо иштирокчиён мешавад, суханронии кушодашавии баромади иштирокчиён, фикру мулоҳизаҳо оиди баромадҳое, ки иштирокчиён мекунанд дар бораи ҳамин, ва суханҳои ҷамъбастӣ мешаванд. Ана акун маконе, ки дар анҷо баргузор мегардад, онҳоро бо камтар беҳтар ба шумо мегӯем. Як намунаи шахсоне, ки мисол беовоз тамошо доранд, ай рӯи ҳамон аллакай фаҳмоянд, ки чӣ гапай. Ай чизе, ки дар ҳамин сурат мондагием, ай рӯи ҳамон метавонем муроҷиат намоем. Барномаҳои худтонро тайёр кунем. Хоб, суроғаҳо. Табиат технология и канали Телеграми мо ҳаста. Ягон саволо боша, метавонед ҳамонҷо да бигӯен. Ютуб канали мо, ки ягон навгонишид, мо дар ҳамонҷо мемонем оиди ҳамин чорабинимон. Маркази рушди малакаҳои ноҳияи Данғара, ин маконе ҳастае, ки ҳамин баромада мо гузаронданием дар моҳи август. Чандуми августа ёзирашта номаълумай. Рӯз шавад, дертар аниқш мекунем. Ба ҳамун қарибиҳои моҳи августа баъд эълон мекунем, кадом рӯз мешавад. Хоб, ҳамин буд ҳозира хабарҳое, ки дар моҳ ҳаст. Сарбаланду хонобод бошем.